درود بیننده شبکه اجتماعی دلیل مالی، امیدوارم که خوب و خوش و سلامت و سر حال هستید. نشر نوبتی بی‌قیچی ما در سال 2022 است و مهمان ما هستند شیرعلی ریزویان، سیاستشناس. و اولتر از همه ما در موضوع وضع سیاسی آسیای مرکزی می‌خواستیم از شما خیلی کوتاه نظرتون بپرسیم که چی واقعا گذاشته است این شب رو در آسیای مرکزی. آسیای مرکزی پیش از همه درود به بینندگان کانال یوتیوب دلیل مالی. باید گفت که آسیای مرکزی امروز در یک راستای تحولات عظیم قرار دارد و در این وضع اخری که ما دیدیم ما شاهد آن گردیدیم که دورنمای رشد آینده وضعیت در خود منطقه سناریوهای مختلف رو روی کار می‌گیرد و پیش از همه در اینجا بهاگذاری و ارزیابی سطح تهدیدها خطر و تهدیدها بسیار مهم است. تهدیدهایی که خصوصیت بیرونی دارند و تهدیدهایی که خصوصیت داخلی منطقوی دارند و البته بعد از سال 2016 مجموعه معین تهدیدهای داخلی منطقوی از بین رفتند، ولی یکی از عنصرهای خیلی مهمش این مشخص نبودن سرحد دولتی بین کشورهای آسیای مرکزی است که در این راستا ما دیدیم که این چیز میتواند به یک نزاع هم یا به تنش هم آورده رساند که مثالش مسئله های مرزی که بین قرقیزستان و ازبکستان بود و بین تاجیکستان و قرقیزستان بود و این چیز یک چیزی است. تهدید دیگری داخلی این مسئله افراطگرایی است و تهدیدهای دیگری داخلی هم هستند و من فکر میکنم که توجه و نکته اول وابسته به اون مسئله که ما با شما داشتیم خوبتر است. موضوع ما امروز قرقیزستان است و مناسبت‌های سیاسی تاجیکستان با قرقیزستان. خب در موضوع مناسبت‌های ما با ازبکستان و قزاقستان و دیگر کشورهای منطقه بعداً با سلسله دوام می‌یابد از روی مسئولیتی که ما کردیم. ولی تو اینکه من به سوال دیگری گذارم میخوام فهمم که چرا این بحث سرحدی ما با قرقیزستان هست و قرقیزستان با ازبکستان دارد. مثلا در ترکمنستان این بحث‌های سرحدی نیست، اگر هست آشکارا نمی‌بینیم، یا با قزاقستان چنین بحث‌های سرحدی در آسیای مرکزی نیست، اگر هست اینم آشکارا نیست. چرا این خیلی پرابلم اساسی در این است که مسئله سرحد در فضای اطلاعاتی قرقیزستان از حد زیاد سیاسی شده است و سالهای مختلف مثلا بعد از سالهای 2010 اگر ما گیریم همیشه از جانب بازیگران صحنه سیاسی عامل سرحد بسیار از حد زیاد سوء استفاده می‌شده است. بعد از 2010 بعد از 2010 با کیف بود بعد از سال 2010 بیشتر. ولی یکی از تریگرهای تحولاتی که ماه مارس سال 2005 در قرقیزستان به وقوع پیوست وابسته دور شدن اسکر اکاєв از قدرت به همین مسئله سرحد هم وابستگی داشت. یعنی در تاریخ نوین قرقیزستان در زمان استقلالش مسئله سرحد همچون یک عامل سوء استفاده از بس نیرو دادن یا سم دادن مثلا افکاری مردم و دعوت نمودن آنها به هر گونه بی‌ترتیبی ها استفاده می‌شده است. ولی اینجا یک چیز دیگر است. وقتی که دولت‌های آسیای مرکزی صاحب استقلال شدند آنها بین همدیگر مسئله‌های سرحدی داشتند و این مسئله‌ها بخصوص بین همه دولت‌ها بسیار جدی بود. ولی خصوصیت خاصی همین مسئله یا پرابلم در این بود که هم ازبکستان و قزاقستان هم ازبکستان ترکمنستان این مسئله رو در سمت با راه‌های دیپلماتی حل و فصل نمودند و مشکل‌ترین وضع در این بود که از بس که در تمام تجربه حل مسئله سرحدی این گونه است که رژیمی یا رفتی گفته شنید خصوصیت محرمانه دارد، یعنی در مطبوعات انعکاس نمی‌شود به آن خاطری که وی میتواند قشرهای گوناگون رو مثلا خیزاند یا از همین چیز استفاده کنند و در رژیم محرمانه یا پوشیده رفتن مذاکرات برای نتیجه ناکی آن بسیار بسیار تاثیر جدی دارد. و ببینید که هم تاجیکستان با ازبکستان هم مشکلات سرحدی داشت و این مشکلات هم باشد طریق راه‌های دیپلماتی چند سال قبل حل شد و ما الکی
бо Ӯзбекистон проблемаи сарҳадӣ надорем. Вале проблемаи сарҳадие ки Қирғизистон бо ду давлати Осиёи Марказӣ дорад, ин проблема сари чанд вақт матбуотӣ мешавад ва ҳам Қирғизистон ҳам дар масъалаи ҳалли сарҳад бо Тоҷикистон ва ҳам дар самти ҳалли сарҳад бо Ӯзбекистон гуфтан мумкин ки муваффақиятҳои назаррас надорад. Вале ду ҳамсояи дигари ин кишвар, Тоҷикистон ва Ӯзбекистон, даст ёфтанд ба як хулосаи умумӣ ки дар натиҷа ҳамин масъала чӣ шуд, ҳал шуд. Инҷа сиёсати бародари бузург нест? Ки умедворам мефаҳмем дига бародари бузург. Масъалаи сари ин аст ки соли 2020, тобистони соли 2020, вақте ки охири моҳи май, шояд 27 май буд, як зани тоҷик вақте ки дар замини худ кор мекард, ӯро аз аслиҳа чӣ кардан, ярадор кардан ва ҳамон вақт як танише буд ва он вақт аз ҷониби ҳамин кишваре ки шумо дар назар доред, як даъвате ба амал омад ки мо ҳамчун ҷониби сеюм ба музокирот ҳамроҳ шавем. Дар ҳамин апрел ҳам ҳатто паём додан ки мо метавонем ҳамроҳ шавем. Ва ҳамон сол вазорати корҳои хориҷӣ, яъне тобистон, вазорати корҳои хориҷии Тоҷикистон гуфт ки мо масъалаи сарҳадиро дар самти дуҷониба ҳал мекунем. Ва ин нуктаро бо як изҳороти дигар вазорати корҳои хориҷии Қирғизистон зикр кард. Ва умуман ман фикр мекунам ки дар сатҳи дуҷониба ҳал шудани масъалаи сарҳад ин ба манфиати худи ин ду кишвар аст, ба он хотире ки агар ҷониби сеюм кадом кишваре ки набошад ба ин процесс ҳамроҳ шавад, рақибони геополитикӣ ва кишварҳои дигаре ки дар Осиёи Марказӣ манфиатҳои доимӣ доранд, онҳо низ мехоҳанд ба ҳамин раванд ҳамроҳ шаванд. Дар натиҷа музокирот метавонад аз дасти кишварҳое ки бевосита манфиатдори ҳалли масъала ҳастанд берун барояд ва як абзори бозиҳои геополитикӣ табдил ёбад. Аз Манас мехоҳам ёдовар шем ки ҳамсояҳои мо дар Манас моро ҳамчун тағо ба қавле дарҷ карданд. Яъне аз ин он ки моро ҳамчун тағо, як миллатере ки таърихи беш аз 50,000 сола дорем, ба худашон тағо гирифтанд, пушти ин чӣ мехостанд, чӣ меистад пушти ин афсонае ки воқеият намедонам чӣ аст ин? Медонед далер, масъалаи таърихнависӣ дар кишварҳои Осиёи Марказӣ чанд вижагӣ дорад. Ман азбаски таърихнигор ё таърихшинос нестам, пешопеш аз мутахассисони соҳа узр мепурсам, вале он мутолиае ки мо доштему баъзе чизо шедидем, чанд нуктаҳоро мушаххас мекунад. Нуктаи аввал дар ин аст ки аз нигоҳи консепсияи таърихнависӣ дар 5 кишвари Осиёи Марказӣ шумо як чиро мушоҳида мекунед ки ин мардум худшон ба худшон рушд ёфтанд. Яъне дар ҳамин процесс фақат онҳо буданд ки дар минтақаи Осиёи Марказӣ зиндагӣ мекарданд. Мардумони дигаре ки имрӯз дар Осиёи Марказӣ зиндагӣ мекунанд, онҳо нестанд ё сатҳи нуфузи онҳо бисёр паст нишон дода шудааст. Ва ин таърихнависӣ пеш аз ҳама унсури сунъӣ мебошад ки бартарияти як қавм ё як мардумро нисбат ба дигарон нишон диҳад. Яъне вақте ки шумо китобҳои таърихиро аз ин кишварҳо мехонед, шумо хулоса мекунед ки вақте ки қирғизҳо дар Осиёи Марказӣ зиндагӣ мекарданд, ба ғайр аз қирғизҳо хай дар як канораш масалан қазоқҳою, тоҷикҳою, ӯзбекҳою, туркманҳо будиянд. Ба қавли зур ҳаминҳо буданд дар ин ҷо. Қазоқҳоё мехонед, айнан ҳамин чиз аст. Аз мо ҳам дига ҳамин хел аст. Не, аз мо воқеияти зиёд дорад, чунки дар таърихнависии ҷаҳон таърихи Осиёи Марказӣ то асри 16 ин фақат таърихи мардуми форсзабон аст. То асри 16. Мо мегӯем ки баъди Сомониён дига надорем чизе ки чаро ин хел? Не, ин саволи шумо тамоман дигар чиз аст. Таърихи то асри 16 Осиёи Марказӣ ҳудуди 90% фақат ба тоҷикон дахл дорад. Ва процесси масалан туркшавию гузаштан ба забонҳои туркию баъд муқимӣ шудани мардуми туркзабонам бахусус баъд аз асри 16 шурӯъ мешавад. Хулоса ин як баҳси дигар аст. Нуктаи дуюм дар ин аст ки таърих ва таърихнависӣ ҳамчун як абзори муҳимтарини ҳувиятсозӣ дар ин кишварҳо дар замони истиқлол истифода шуд
ва аз рӯи талаботи имрӯза, аз рӯи талаботе ки яъне он вақта дар солҳои 90 онҳо ба ҳамин таърихнависӣ шурӯъ намуданд. Ва таърихнависӣ чунин шакл гирифт ки вай бояд пеш аз ҳама барои мукаммал намудани ҳуввияти ин мардум хизмат кунад. ва нуктаи сеюм дар ин аст ки таърих мутаассифона ва таърихнависӣ ва таърихнигорӣ мутаассифона ба як абзори рақобатҳои сиёсӣ ҳам табдил ёфт ва пеш аз ҳама он чизое ки дар ҳамин масъалаҳо навишта мешуданд онҳо ҳадафҳои пӯшидаи кишварҳои муаллифро низ инъикос мекард. яъне як чизи умумӣ аст ки мо бояд гӯем. роҷеъ ба ман аст бояд гуфт ки то кадом андоза воқеӣ будани ин масъала зери савол аст, чунки таърихнигороне ки ба ин масъала ё мардуми аҳли фаҳми мо ки дар ин масъала навиштанд нуктаҳои хеле ҷолибро зикрам карданд ва ҳатто дар шабакаҳои иҷтимоии фейсбук навиштаи кадом аз донишмандони мо пахш шуда буд ки ҳозир номашон дар хотирам нест, пешопеш бо узр мепурсам ки дар як нишасти муштараки адибон аз номи устод Турсунзода аст, яъне ин чиз гуфта мешавад, садое мешавад ки ҳамин хонақоҳ ё ханакей зани ман аст, ҳоҷик буд. ва ин чиз аз ҷониби масалан акнун ин шояд як тост барои нишон додани дӯстии байни ду кишвар буд, вале ҳамин чиз то ба ҳадде мардуми ҳамсояи мо маъқул шуд ки онҳо онро дар аввали солҳои 90 ҳатто ба як ҷузъи муҳими консепсияи таърихии худ ворид намуданд ва тариқи ҳамин нишон медоданд ки агар мо масалан бо тоҷико хоҳиштавор бошем, пас мо ҳам миллати қадимтарини Осиёи марказӣ ҳастем ва таърихи худро ҳудуди 2200 сол дар Осиёи марказӣ нишон медоданд ки инам як чизи масалан ҷолиб аст. ва як нуктаи дигар ҳамин айнан мисли ҳамин чиз дар Қазоқистон ҳам буд, вале вақте ки як маротиба раисҷумҳури Русия Путин гуфт ки Қазоқистони имрӯза бояд ба Назарбоев ҳамчун ба ташкилкунандаи он ба асосгузори давлати қазоқ ҳарф гузорад, қазоқҳо таърихи худро ҳудуди 1000 сол кам карданд. таърихашонро чанд навиштанд? 550 солаги ҳамин хоннигарии дашти қипчоқро расман соли 2015 буд, дертар буд, шояд 2015 дақиқ дар ёд надорам, таҷлил карда буданд ки ин гӯё аз даъво доштанд ки 1000 сол таърих доранд ва ба таърихи давлатдорӣ ба вай маҳдуд карданд. яъне ба назари ман ин аз рӯи он далелҳое ки ҳаст ин воқеият надорад, чунки худи ҳамин эпоси ман аст бештар дар бораи масъалаҳои гуфтумон дорад ки он дар он ҷо масалан ҷанг байни қабилаҳои қирғизҳо ва байни чиниҳо ҷараён доштааст ва ин масъала масъалаи камтар чи аст, дигартар аст. мо ба масъалаи баҳси марзӣ мехоҳем бигзарем ки аввалин баҳсҳои марзии мо кай шурӯъ шуданд? ин то шӯравӣ, баъди шӯравӣ, давраи шӯравӣ кай буд? худи масъалаи марз агар мо баҳсаш як тараф монем, масъалаи марз байни ду кишвар аз ҳамин доманатарин, яъне кӯҳнатарин баҳсҳо дар паҳнои Иттиҳоди Шӯравӣ аст. ба он хотире ки ҳанӯз солҳои 25-27 вақте ки ҳамин мушаххасот сурат гирифт, кишварҳо дар ҳамин самт бахусус яъне доду гирифти замин ё сарҳади маъмурие ки шаклӣ гирифт, ин чиз вақте ки ҳатто анҷом шуд, кишварҳо бо ҳамин розӣ набуданд. ва ин баҳс масъалаи марз солҳои масалан 31 ҳаст, соли 38 ҳаст, баъд соли 49 ҳаст, соли 57-58 ҳаст, соли 61 ҳаст. аввалин таниши бисёр таниши ҷиддӣ соли 71 ба вуқӯъ мепайвандад байни тоҷика ва қирғизо. бале 71 ба вуқӯъ мепайвандад. танишҳое ки ба ҷанг овард, қатл овард, куштор овард, аз кай сар шуд? аз рӯи маълумоте ки ман дар даст дорам, ин якуминаш соли 1973 аст. соли нав хато буд. 73 аст ва ин ва 73 асту пайдо шудани деҳаи оқсои қирғизҳо дар мавзеи тангии Ворух ба ҳамин чиз
چی دارد وابستگی دارد. ولی یک سوال شما یک چیزی جالب به نظر جالب رو چی میکند که ما مشخصا تاریخی نوشته شده بحث مرزی خود با قرقیزستان رو نداریم. با اون پاره هایی که ما برای شما امروز میگوییم این نتیجه مثلا مطالعات و پژوهش از مطبوعات و گفتگوزار با مردم و با یعنی با سندهای مثلا تاریخی مثلا اثبات کردن اینکه چی است و چی نیست، این هم بسیار ضرور و مهم است. و این خلاصه یک چیز رو باید شما و تمام بینندگان عزیز باید به نظر بگیرید که دو کشور وقتی صاحب اختیار شدن آنها مسئله پرابلم مرز رو به میراث گرفتن. یعنی این مشکلات دوره استقلال نیست و باید اون رو حل میکردن. و نهایت سال 2003 امین کمیسیه بین حکومتی علامت گذاری مرز و کار شروع نمود و اینک من طولی 19 سال فعالیت دارم. چرا همین کمیسیه به یک نتیجه نهایی نمیرسد در 19 سال؟ مشکلات اساسی در چی بود؟ مشکلات اساسی در این بود که در این است که همین چیزی که پیشتر گفتم، یعنی به طوری سوء استفاده شدن عامل حل مسئله مرز با قرقیزستان در قرقیزستان امکان نمیدهد که مسئله های مرزی حل و فصل شود. چون که تمام مشکلاتی که تمام موضوع بحثناکی که هست وقتی که یگان خلاصه در اونجا قبول می شود با گذشتن چند لحظه همین چیز در مطبوعات نشر می شود و شما ببینید که همین در چندین مورد جانب قرقیزستان اول یک گپ را میگوید، بعد وقتی که همین خیزش‌های مردمی می شود از گپی خود میگردد، بعد به این میرود به اون طرف میرود. یعنی در طول همین گفتگوزاری مرزی با قرقیزستان یعنی نیروی نبوده است که قراری که قبول می شود اون رو پورا در عمل تطبیق کنند. سوال دیگر هم این است که چرا دوره راهبری اسقر اکایف که گفته 2003 اولین کمیسیه مقررات بین المرزی معین شد، دوره اسقر اکایف فعالیت رو سر کرد. خیلی آرام بود مرز. ما فکر می‌کنم از تاریخ هر چیز برادران اون دوره دیگه نمی‌گفتیم کسی مثلا قتل و کشتار و جنگ و گریبانگیری. درست است. از بس که مرز حل یعنی تعداد زیادی سرحد ما که با قرقیزستان مثلا مشخص شده است، مرز در همون دوره مشخص می شود. چون که اونجا چند ویژگی داشت. یکمش که جایهای مشخص شدن که هیچ کس زندگی نمی‌کرد. هیچ کس زندگی نمی‌کرد بغیر از منطقه اولایی که ما سال 41 برای 50 سال از قرقیزستان به اجاره گرفته بودیم، اون رو بازگرداندیم سال 2004 ماه اپریل. یعنی در منطقه گذشت که مردم زندگی نداشت و آنجا مشکلاتی سختی برای حل فصل مسئله هم نبود. ولی وقتی که کشورها برای حل مسئله سرحدی به آن جای اومدند که علاقه مردم خیلی نزدیک با هم زندگی میکنند، این البته یک مشکلاتی زیادی رو چی میکنه به وجود میاره. حتی از کارکرد امروز هم میبودیم واقعیت میشد. یعنی این پرابلم سری چی است؟ پرابلم سری این است که من بس مخصوص مسئله مرز رو به شخصیت ها چی نمیتونم. چرا با شخصیت؟ برای که از کارکرد میگن که از سیاستمدارای بسیار مهم دور بود که میتونست از روی دیپلماتی حل کنه مسئله رو. شاید ولی از بس که گفتیم مسئله در اون کشور از حد زیاد سیاسی شد و عامل مرز رو برای فشار به الیت حکمران استفاده میکردگی شدن. این یک فرموله عادی قهرمان شدن در چشم مردم است. وقتی شما خود رو میخواهید حامی منفعت‌های ملی نمایش دهید. حاضر در این مسئله مهم نشان دادن مسئله مرز در قرقیزستان چرا نسبت به همه درگیری‌ها و شکنجه‌هایی که از طرف مرزبان‌های قرقیز میشد نسبت به مرزبان‌های ما متأسفانه گاه مورد لاتوکوب و گرفتن автомат این چیزا تا اپریل سال 2021 جانب ما همیشه آرامی را اختیار می‌کرد. چون که تاجیکستان در سیاست خارجی خود قدم به قدم یعنی استوارانه سیاست دوستانه را نسبت به این کشور همسایه ما چی می‌کرد تطبیق می‌کرد. و وقتی که بعد از سال 2007 سال 2010 بعد 7-10 مناسبت‌های ما با ازبکستان بسیار بد شدن.
дар он фурсат ҳамин ҳудуди қирғизистон ҳамчун як мавзеи транзитӣ барои аҳолии мо хизмат мекард. То чина роҳ надошт ин вақта барои ба Россия ба шимол рафтан. бале ба хотире ки поёни Афғонистон буд, ин тараф баста буд, чинам роҳ надошт, фақат ам роҳ дар бораи сатҳи дар масири шимол, бале яъне ба кишварҳои шимол суҳбат мекунем, чунки тиҷорати Тоҷикистон бо кишварҳои шимол ҳам зиёд аст. Яъне мо масалан убури шаҳрвандони мо ба Ӯзбекистон бисёр мушкил, яъне виза буд, ин чизо шумо хабар доред. Ва қирғизҳо аз ҳамин вазъ бисёр хуб чӣ мекарданд, истифода мекарданд. Ба он хотире ки онҳо медонистанд ки мо масалан бояд аз тариқи қаламрави онҳо равем ва шиканҷаи мардум, рекету дигар чизо нисбат ба ҳамин минивенҳое ки шаҳрвандони моро ба Россия мебурду меовард хеле зиёд ба назар мерасид. Вале бо беҳтар шудани муносибати мо бо Ӯзбекистон баъд аз соли 2016 ин масъала ба тадриҷ коҳиш ёфт ва як чизи дигаре ки инҷо бояд ба таваҷҷӯҳи бинандагони азизам расонем, даъвоҳо ва баъзе гуфтумонҳои ин ҳамсояҳои мо аз ҳад зиёд гузашт. Яъне онҳо аз ҳамон ҳадди муайян гузаронданд ва ниҳоят дигар инҷа як омили психология ҳам ҳаст. Маслан намешавад ҳамон мардуме ки пайваста аз қирғизҳо шиканҷа мебинаду чӣ мекунад, онҳоро нигоҳ дошт. Вале агар шумо ба ҳамин омилҳои сар задани низои марзӣ ки апрели соли 2021 сурат гирифт, агар шумо бинед, пеш аз ин ҳодиса силсилаи ҳодисаҳо буданд. Шурӯъ аз моҳи январ ҳамон боз доштани сокини ҷамоати Ворух дар Башкортистон гӯё барои иштирок дар тазоҳурот, ҳолон ки вай мардак дар ҳамон вақти ҳодиса дар Россия буд. Яъне ин омили фишор ба бошандагони ҷамоати Ворух, теъдоди муайяни мардуми ҳамин ҷамоатро ба ҷустуҷӯи ё ба пайгарди байналмилалӣ додан ҳамчун омили фишор ба шаҳрванди Тоҷикистон. Баъд инҷа ҳамин гуфтумонҳое ки аз ҷониби роҳбарияти нави ин кишвар садо доданд. Баъд як силсила эъломияҳое ки аз ҷониби Қамчибек Ташиев садо доданд, бахусус ҳамин дар 16 март изҳороти вай дар масъалаи Ворух рӯзи 26 март. Ворух анклав аст, яъне Ворухро иваз мекунем. Масалан баъдан изҳороте ки вай дар назди бошандагони вилояти Ош рӯзи 23 ва 24 апрели соли 2021 гуфт ки мо дарёи Хоҷабақирғонро дар наздаш сад месозем ва тамоми обашро барои худ истифода мебарем, ҳолон ки як қисмати муайяни маркази вилоят ва ноҳияҳои Бобоҷон Ғафурову, Ҷабор Расулову, шаҳри Бӯстон аз ин об истифода мекунад. Яъне ин як фишор андар фишор. Ва ниҳояти кор ҳодисае ки дар ҳамин мавзеи Галавной ба истилоҳ сурат гирифт, вақте ки снайперҳо ба кор шурӯъ карданд, дигар ин эъломи пешидаи ҷанг буд. Вале мо дар мавриди он шабрӯзо бармегардем. Худи Ташрифа гуфтед ки яъне як зинаҳое кард барои то инҷо расидани ҷанг. Жапаров ки президенти тоза таъин шуда буд, чанд моҳ фаъолият мекард, саҳмаш чи аст дар ин миён? Масъала медонед дар чи аст? Масъала дар ин аст ки ҳамин мардак худаш яке аз дар фазои баҳогузорӣ ба фаъолиятҳои ҳамин кас ҳамчун як миллатгаро аст. Чунки вай Жапаров бале вай капитали сиёсии худро ҳамчун миллатгаро ҷамъ намуда. Вале дар марҳилаҳои аввал азбас ки худи ӯ масалан тарафдори ҳалли проблемаи сарҳад буд, эҳсос мешуд ки мешавад ҳал кард. Вале он чизе ки дар давраи масалан ҳам Акаев, ҳам Боқиев, ҳам Отамбоев буд, ино аз ҳад зиёд гузаронданд. Онҳо хостанд масъалаи сарҳадро боз ҳам барои ҳамин мутамарказ кардани нерӯи худ, қудрати худ, додани эҳсос ё унсурҳои ҳувиятӣ ба мардум, сарҷам намудан ё якпорча намудани мардум ва дигарҳо истифода баранд.
вале бояд инҷа гуфт ки масалан агар мо баргардем баъди ҳодисаи 21 баъди ҳодисаҳое ки баъдан буд масалан моҳи октябр яъне бо шурӯъ аз ҳамин ҳодисаи марзӣ қирғизистон силсилаи иқдомро дар ҷануб кард. Яъне имрӯз хизмат дар Боткон, дар ноҳияи вилояти Боткон аллакай як солаш аллакай 3 сол масалан, то есть як солаш 2 сол буд, агар хато накунам пазируфта мешавад. Нерӯҳои марзбонию нерӯҳои дохилӣ ё горди миллӣ, нерӯҳои дохилӣ, вазорати корҳои дохилӣ дар чунин сатҳ будан, онҳо ба ҳамин чиз вазорати мудофиаро низ гузарониданд. рӯзи 10 сентябри соли 2021 қонуни вижа дар бораи мақоми вилояти Боткон қабул шуд, ки вай силсилаи сабукиҳоро ба мардум метад. Яъне пештарам буд, масалан мардуме ки дар сарҳад зиндагӣ мекард, онҳо ба ҳадди муайяни киловатт-соати барқ вай доштанд, яъне пул намедоданд. чаро чунин имтиёзҳоро пас мо наметавем барои мардуме ки дар сарҳад зиндагӣ мекунанд? дар мо имтиёз акурости гап ман салоҳияти посух ба ин саволи шуморо надорам, вале ман ба ин назар ҳастам ки ҷониби ҳамсоя ин сабукиҳоро барои сабукӣ ва имтиёзҳоро барои он медиҳад ки фоизи нуфус, фоизи аҳолӣ дар ду хатти марз гуногун аст. яъне ино мехоҳанд ба таври зӯрӣ ва зорӣ аҳолиро дар ҳамон минтақаи сукунат доштаашон то анҷоми марз хатти аломатгузории марз нигоҳ доранд, чунки агар аҳолӣ набошад онҷо аллакай ин масъала метавонад аз нигоҳи Қирғизистон бар зарари манфиатҳои ин кишвар анҷом шавад. баъзе созмону ҷамъиятҳое ки байни собиқи кишварҳои шӯравӣ ҳаст барои ҳалли ин масъала то куҷо масалан метавонад саҳим бошанд ино? Ман тарафдори ҳалли масъала байни ду давлат ҳастам. Ҳама гуна нерӯ, ҳама гуна созмон, хоҳ созмони туркзабонҳо бошад, хоҳ созмони форсизабонҳо бошад, хоҳ дигар бошад набошад ва протсесс ҳамроҳ шавад. Дар атрофи масъалаи марзӣ мо шоҳиди оғози бозиҳои нави геополитикӣ мешавем. бахусус ин дар ҷое ҳозир сурат мегирад ки ин масалан дар водии Фарғона аст ва шумо медонед ки водии Фарғона аз сераҳолитарин водиҳои ҷаҳон ба ҳисоб меравад ки бо силсилаҳои зиёди мушкилот дорад ва ман фикр мекунам ки ҷалб накардани ягоне аз чунин созмонҳо, кадом созмоне ки набошад, ба манфиатҳои миллии ҳар ду ҷониб созгор аст.